дар ҷумҳурии Тоҷикистон дарсҳо барои хонандагони синфҳои якум аз моҳи август оғоз мешавад. Ин гурӯҳи толибилмон аз моҳи август дар мактабҳо дарсҳои мутобиқсозӣ мегузаранд. Дар ин бора Сайфулло Раҳматов, муовини сардори раёсати маориф дар вилояти Суғд, иттилоъ дод. ҳадафи асосӣ аз моҳи август оғоз шудани дарс барои синфи аввал ин омода кардани онҳо ба хониш ва муҳити мактаб аст. ин мақсади ин омӯзиш шиносоӣ бо муҳити ҳамун зисти мактаб, муҳити мактаб. хонанда якбора 1 сентябр намебиёду, то 1 сентябр ба мактаб омада ҳамроҳи муаллимаш як машғулиятҳои алоҳида мегузаронад. бо синфхона шинос мешавад, гирду атрофи мактаб шинос мешавад. машғулиятҳои таълимӣ барои хонандагон чун солҳои пеш аз 1 сентябр оғоз мегардад, вале соли ҷорӣ барои қабули синфҳои якум тағйирот мавҷуд мебошад. агар солҳои қабл онҳое ки сину солашон аз 7 сола наздик аст тибқи муроҷиати волидон ба мактабу қабул мешуданд, ҳоло бошад ин амал ҳам дар муассисаҳои хусусӣ ва ҳам давлатӣ манъ карда шудааст. онҷо гуфта мешавад ки мана як соли таваллуд пурра ба муассисаҳои таълимӣ ҷамъ карда мешавад. имсол мана соли таваллуди 2015 кадом кӯдаге ки соли 2015 таваллуд шуд ҳатман ба муассисаи таълимӣ қабул карда мешавад. барои қабули хонандагони синфҳои якум дар соли таҳсили 2022-2023 тибқи низомномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳуҷҷатҳои зерин талаб карда мешавад. ба номи роҳбари муассиса ариза менависам, бар аҷои истиқомат маълумотнома мегирам. ба ғайр аз ин маълумотномаи тиббӣ гирифта мебиёям, расм мегиранд ҳатман ва варақаи шахсии хонанда пур карда мешавад аз ҷониби худи комиссияи қабул. волидон метавонанд ҳуҷҷатҳои фарзандонашонро барои дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти миёна то оғози соли таҳсил бисупоранд. тибқи маълумоти агентии омур дар вилояти Суғд ва раёсати маориф дар вилоят нишондиҳандаи тавлид дар соли 2015 зиёда аз 63 000 нафар кӯдаконро ташкил додааст. яъне ин гурӯҳи ҳафтсолаҳо ба синфи аввал мераванд ва шумораи онҳо беш аз 63 000 нафарро ташкил медиҳад. бо қабули мо ки муқоиса мекунем ки чӣ қадар кӯдак омад, чӣ қадараш мисол берун монд, ё ин ки ин барои назорат, барои таҳлили худомо ё кадомаш ҳамроҳи падару модараш дар давлатҳои хориҷӣ қарор дорад. ин чизҳо давоми соли хонишо муайян. тибқи маълумоти раёсати маориф дар вилояти Суғд дар як синф 25 нафар кӯдакон ба таълим фаро гирифта мешаванд. дар ҳолати аз меъёр зиёд гардидан ба 2 ё 3 синф ва ё пур гардидани муассисаҳои таълимӣ ва муассисаҳои таълимии наздик тавсия дода мешавад. кӯдаконе ки аз миқдори 25 нафар кам таҳсил мекунанд, онҳо зери барномаи синфҳои кам нуфуз таҳсил хоҳанд кард. дар умум кӯдаконе ки аз 1 январ то 31 декабри соли 2015 ба дунё омаданд ба синфи якум роҳ дода мешаванд. халос. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоъоти хабар.